Ассалому алейкум, бахамай подписчиков канале Акая Було. Рахмат, подписаться мекунен, лайк мемонен, комментарий менесен ва дастгирӣ мекунем. Баъзе мо қарор дорем аэропорти Душанбеда ва мехостем нархҳои билета ба шумо бирасонем. Моҳи июл Душанбе Москва аз 17500 то 27500, Кулоб Москва аз 17000 то 23000, Бохтар Москва аз 16000 то 24800, Хуҷанд Москва аз 18000 то 25000, Москва Душанбе аз 10000 то 20000, Москва Кулоб аз 9000 то 16500, Москва Бохтар аз 9500 то 20200, Москва Хуҷанд аз 11500 то 16000. билетҳо то ида қиматанд ва нархҳои арзоне ки гуфтем баъди ид дар назар доштем. дар паноҳи Аллоҳ бошед ва лайк аз хиёлтон наброред. Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мегирем. Боша ама вақти сарбаланди Хунообод аэропорти Дамадед ва да қарор дорем. Чӣ ки дар аввали видео Мадина нарх навои билета шумо дарасонид ва ман хостам ки барои граница перескат кардан нарх навора шумо дарасонум. Пешаи нарх навора расондан хостам як бор дига якара нишонтон тем. Чанд видеода меояд, баъзе видеода намеояд. Мақсад баъзе одамҳо мебинанд, баъзе одамҳо не. Нафарҳое ки мисол документ надорен дар WhatsApp нависен ки номрои Акай Фарух Харои ки неми хича як диденшам пастен ами аэропорт дай бигем. Иншаллоҳ мегзаруна регистрация мегзаруна ва то парвоза провожат мекуна ё ки барои возвращение гирифтан мисол шиносошам ҳастай барои борои карданам. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Барои мардуми ғариб ҳама худовани гобин бошад. Ҳама хизмат амҷад. Гап нестай ва нарх навои билетро шумо да мерасонум барои граница перескат кардан. Қазоқистон Актобе ай 18500 рубл то 25000 рубл. Шаҳри Актобеш. Узбекистон Ташкент ай 22000 рубл то 35000 рубл. Армения Ереван ай 28000 то 35000. Тоҷикистон Душанбе ай 25000 то 40000 рубл. нархҳое ки арзонанд ё бигем уже баъди даҳмоянд, барое ки худашози то ида билетҳо қимати бад шидагия, як бора боло рафтагия. Кадом нафаре ки ай пеш моро тамошо мекард мегуфтем ки бародаро агар возможност дошта бошем билета барвақттар бихарем, барое ки ҳар сол наздики ида билет қимат мешава ва ҳамин хелам шид ки ҳози дастрошинда барои ҳамин рӯза худаш билет наёфтастиян, барои пагаҳра 20-22 то 25000 билет гирифтастиян. баъди даҳморам бигем чӣ хеле ки пеш буд он нархҳо несте ки аваян 12, 14, 16 ҳамин нархҳоай ва дастрошинда бисёри варианти хубтараш бигем Душанберам Кулобам ки қимат шидагиай Ташкент гирифтастем ки 15000 арзонтар меғалта. хай бо саволҳо мешава дар комментария нависен, иншаллоҳ ҳаракат мекунем ҷавоб гардонем. ягон савол ягон чие ки боша дар WhatsApp нависен, иншаллоҳ ҷавоб мегардонем. ва нафарое ки меган қати худам гап занам, мисол вақти номрум да ё WhatsAppм да занг мезанӣ бародаром ҷавоб метиҳанд. комментарияда силкаи Instagram мемонум, иншаллоҳ ҳаракат мекунем ҷавоб гардонам. боқӣ паноҳи Аллоҳ сарбаланд Хунообод бошед.